سامتون ناس هم طرف سوس تات فایدم می مساز اما جون аму сторisi ма кадаги бисёрат ва кадом масъала кадагим ҳамин саҳари мо интервюто тамошо кардем бисёре омада роҳи кадан ростига мумкин бисёре тра нотугурӣ фаҳмидан мумкин тугурӣ фаҳмидан ма как зритель ман мисолга ма хелҷош тугурӣ фаҳмидам я хелҷош нотугурӣ фаҳмидам خودت گوش کردی یا о валлоҳи гӯш кардам валлоҳи мо якум интервютам гӯш кардагим якум интервютам гуфти хести ку ба шишти гап задагӣ тамошо кардам ба номи аллоҳ ҳамин гапа манда ку ҳамун журналист мандам савол додагӣ буд лекин причинаша ман ту медонам чӣ гапу кора ман гуфтам кор наги байни ман лоиқа мо хмо разбираться мекунем даже ҳамун эфир да худиш да гуфт ҳамин гапа ما ефир да чӣ гуфтам تو شنیدی با گوشت ту гуфти ки ту гуфти живут мои таҷики ну я хотел туда поехать но они не рады тому что я ну они не рады моему приезду это обозначает чӣ маъне дорад не рады это значит мо бесол ба ма гуфтам ҳамин гапа ҳамин фақати ҳамин хел буд мисома ҳамура гуфтам нехенеста ки мо тебе не рады гапи байни ма то где-то 1 соат буд задем байни гап ма нашуд омадан қариб 1 соат бор чахчах кардем не ки ма ягон чиз просто ма гуфтам ки омадани ма да ҳавоё хирсан нест гуфтам хай нарафтам мақсад омадани ҳавои мо да хирсан нест лекин ма тра гуфтам ки бародар иншалло агар омаданӣ бошӣ ман условия доштум ё не бародар бугу хай тамом условияра ма чӣ гуфтам да уҷа ту даркор нест ма ҳамин гапата да гуфтам бародар чира ҳамин гапа ма ки тра гуфтам ки условия ҳаста ту моро гуфтеси анӯи ма бира тренер да гап зан ма тра гуфтам гап нест ман мерам анӯ гап мезанам лекин ман я илтимос дорам бародар там ҳамин кора мекунӣ ман мерам гап мезанам ту гуфти гап нест баъди ки ма да занг задӣ ман намегум ҳаву гапое ки ма гуфтагим тоҷико намебиён усусу то ки ма ҳастум гуфтум намебиён ма аи отказ намекунам бародар мо ҳамашро афиша намекунем просто ту ози мара ҳамин чиза буд ки ма тара гуфтум ки иншалло ма тара дастгирӣ мекунам ба он шарте ки ҳамин чиза кунем ҳамин гап буд бародар ё не нигоҳ ма я одаме ҳастам ки ма ба худо ту мара мумкин ма тара намешносам ма намехоҳам борат бисёр гап занам барое ки ма тара шахсан намешносам ма ҳамин қарӯз жда дорам ки ягон рӯз рӯпарӯ бизанем ки ма бинам ки читари шахсияти ма ҳамро истодагим не ки ин хел бигирем ма 1 соат хатти гап задагим ту ма да якум сар кардӣ якум ту мара меги ки ту якум сар кардӣ қадима дағалона гап задӣ не гӯш куда ма серавно дили тира ёфтам ма серавно мақсад дили тира не о кофтум ҳаққа гап задӣ мақсад гап ҳаққа гап задӣ ма агар рози ту авс я дағалона гап задӣ ма агар айси хидмат ки мо дағалона гап надорем ту худат медонӣ ма чира дар назар дорам не гапу тугурия ҳамаш тугурия ма гуфтум ягон ма тугурия ма гапо гуфтам отказ намекунам ту метавонӣ ози ва афиширо бад кунӣ ма алло метарсам том что бародар гӯш кун том что ту гуфтани калимаи тарс акоз иҷа калимаи тарс мегирӣ не калимаи тарс нест иҷа калимаи чия лоиқҷон те як рӯзи гап задем ма дара гӯш кардам иҷа калимаи чия ту бовар гуфтани ҳасти ки мо хирсан нестем туда мо значит мо чортем тоҷикои да иҷа ҳаста ҳамин чиз гуфтани ҳасти да ҳаққи мо ё не бес ту мара ба гуфти охир да гуфти майли хай ба хотири ҳамун бародарат биё ба ма гашт гуфтам ки хандидам гуфтам ҳазор раҳмат бародар ма гуфтам ҳамун насиб кина намеём гуфтам ҳамин хеле гуфтам ма гуфтам ки бачаҳои ки да ёрдам мекунанд раи мара гузаштагианд ва ёрам мемонӣ бизан биё не ҳо охир да буд ҳамин гап ту мақсад просто ма мегум ҳамича бачаҳо бифаҳманд о рост мегам ман фақат гуфт ту на тим Баянов мегӯй на тим Акбар мегӯй на тим дигачин на дига ягон чиша намегӯй это мой дом мои условия почему я должен гапора чужими уставами конечно бесо я бор ма гапо тира мезанам гапо тира мезанам ма гап зиёдӣ намезанам не тугурӣ гуфтеси ма ягон чиз нагум ту гуфти ки иҷа мо я семияем иҷа мо ям хелем гуфти тоҷико биёянд через ма медурян иҷа догистониё через ҳабиб хе гуфти баъд ту мара гуфти ки агар хоҳӣ биёй ту ай Акбар ай тим Баянов ай дигари мекини бо номо акил медонам гуфти ки отказ ки как чиз биё ма гуфтам бародар хеле намекунам ма гуфтам бара бисёр чиз кеса ма қатӣ ма фаҳмондамат баъд фаҳмидем ма тара фаҳмидем лоқҷон ба худо ҳамин чизи ма ҳатӣ фаҳмидани будум ки халқи мо тра нафаҳмидани интервюда фаҳмидӣ
бани ману ту ягон нофаҳмӣ неста. Ту бародари ман да, ман бародари ту да. Мо иншаллоҳ айпеш мекунем, чақ мекунем. ҳамин қавақ фақат буд на бародарои ту мисоли гап бародарои ман ҳам ҳастанд общий знакомый бисёр дорем. ман бисёр гап мезанам қатчон су ман гуфтагӣ ман бисёр рост дигам ман чанд боро дар пешам гапҳои баланд задагим гуфтам ки не ки ман дар даруни душум дар дилам глубинаву душе ман боварӣ дорам ки ҳамун хеле одам шояд набоша айпеш я бор бинам ба определит мекунам. ман ба худам хеле гуфтагиам ки айпеш мебинам ҳавая бам ки баъд ба ман определит мекунам ки у чорта ё ки багон мард бача гуфта ман ҳам чизи ман ина пирс бародарат асадай абдулҳамидай ё бародари ман ягон гап не просто гап чида ки лоҷон фикр мекунам ки ман як тира вообще набиё гуфтам фаҳмидӣ ҳамин хачи аввал бо ман хаяда переписка дига намехам со переписка то ман вошам мемоно тугри ман хай гуфтам то ҳо на самом деле дар ҳақиқат ҳамин буд ҳам мо биё гуфт акма хеле чиза якмаш на у мардакон мисол ман хизмат мекунам бисёр ба ҳисоб хизмат мекунам ман якҷа ягон чизи ман ҳамтира гуфтам ку иҷа ягон чизи чиша ман надидестам ки ман бугум ҳо ё ягон чизе атка ман надидам гуфтам худам бабарам со как шахсият ҳам асада ки лоиқ ҳам хачиз ман ту фаҳмидани будем ки на самом деле ки ҳами одамо интернетра соз фама тугри фама барои ки ҳам смс менависанд хирош меган ту чорти хит ки просто так да мисоли гап да чхела ту уже личности ту уже медийный одами тра яга ман ягон чиз не бародар ман 11:0 зада будам мара ҳеч кана мешнох хатия мисоли гап да хако миравой ки чи да буромада ба ката ман ҳеч чи нест ман просто как обычный одам туда муроҷиат кардам ман медонам ба чӣ хел муроҷиат кардам ба як дили ба як хел чия тоҷики ман ҳозир мегам ман ахир сар ман мерам уҷа гуфтам як тоҷик дар бари ман мисол боша ба хатия қатиш ба забони тоҷикӣ гап мезанам ман дар ин қашбаса мисол да ки все равно дар зик меша дар нью-йорк ҳамуди дар пеш тоҷико будам мисоли гап ҳо зал набуда зал набуда просто ман ҳама қачиза фаҳмидани будам ки лоиқ ҳама қачиза бики бародар неужели ман полностью гуфтам туда ки набиё ҳама қачиза ман ту фаҳмидани будам ки ҳама одамо буфаҳманд баъди ману ту ягон хел понят ки неста хеле гуфти масал гуфти аймо атка ман гуфтам ман айво отказ намекунам мара ки ҳами кора ки ман намекардам якум карат гуфти накардам дуюм карат накардам гуфтам ки если ты молчишь значит ты согласен с его мнением значит люди если от тебя думают чёрт ты значит чёрт ты ман гуфтам гӯш кунед ман мекунам майла кардам ки ту бурои ина буромадем тамом гапам ахам кардем ба номи аллоҳ дӯст дорум аз бораи аллоҳ як бор дигар эҳтиёт кун бародар ягон ҷода хафа кард матра гуфтам ку мисоли гап ҳаракат мекунам ки всегда матра гуфтам ки ҳеч вақт бародаро пеш тела накунам барои ҷамъшон ки масалан дур шем мақсад чӣ хела ҳар хел ада зиндагӣ ҳар хел худованд ҳамамона ҳидоят кунам чиза набоша агар бани химон тоҷикем бародар хали чиз майда чӣ мегӯянд оилада ҷанг ҷанҷол мешавад мо оилаем ина мо ришат кардем одамо гап назананд ба номи аллоҳ дӯст дорам худо эҳтиёт кун гап нест бародар дастота бушу ки ҳама коронавирус ман намебуромам иншаллоҳ америка миё иншаллоҳ бо апе шумо мехӯрем бо ҳама гап нест адуши бародар салом худо салом худо